ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, бардорои дур наздик буда, бардоре ки дар Тоҷикистон, дар ғурбат, дар кадом нуқтае ки набошем, бардоро фикр мекунем ки овози ман ба шумо шинос аст. Ман худ дӯстон автори канали Авто ТВ ҳастам. кушодани канали нав аз сабабе ки YouTube монетизатсияи мара маҳкам кард, чихе ки ба далело шумо да ишон додисам. И канала кушодем ки мақсад монетизатсия викунем, наврҳои ҷолиб, наврҳои олӣ дар ҳамин канали нави агентства кунем бардоро. Мақсади чие? Гапа зиёд намекунем. хоҳишмандам касе ки садои мара шунайда бошад, яъне ки ба шумо шинос бошам, ҳатман дар ҳамин канали ма бардоро подписатсия кунен. наврҳои хуб аз ин баъд дар ҳамин канал мешавад. видеои хуб аст, наврҳои беҳтарин ва хонаҳои арзон ҳам ҳастай бардоро. тамошо кунен навори музара. Мегзарем ба элони якам. элони якамо чие дӯстон? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, деҳаи Иттифоқ, иборат аз ду ҳуҷра. чихел ки ба чашми сар хитон дидесе, наврҳои хуб, наврҳои нағз насиб бошад дар ҳамин канал мекунем. аз ин баъд деҳаи Иттифоқ дӯстон иборат аз ду ҳуҷра ва 3 сотиқи замин. суратҳошам ҳастай бардоро, тамошо кунен. нархи хона 280 000 сомонӣ. бардоромон ҳатман боз муомила мекунад. рақамҳое ки дидесе 0909 ватсап ва ҳамдастӣ як аст, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. баъди мошинбозор, деҳаи Иттифоқ иборат аз ду ҳуҷра, як калидор, подвали 10 метра дорад, ҳаммом, об ва свети доимӣ. документҳо ҳама омода дӯстон. документҳо ҳама 100%. мактаб масҷид наздик ҳаст, аз роҳи калон на он қадар дур. хуб бардоро гирду атрофи шихе ки хитон дидесен маҳкам кардагӣ. дарунаш ремонт, берунаш бардоро ба мисли коробка аст, яъне метавонед ки даромада зиндагӣ кунед. 3 сотиқ аст. хай бардоро гирча бад шикатор мекунед, аку уснаш аз худи шумо вобастагӣ дорад дӯстон. марҳамат, касе ки харидор ҳаст, рақамҳои 203 000000 занг бизанед. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, назди Бустони Гулистон мега. И квартира бардоро яъне ки цоколӣ аст. бовар кунед, агар рӯз то рӯз хонаҳо қимат чидесана, арзон не. 180 000 да бардоро аз Сино, аз Фирдавсӣ, аз ин тарафо пештар буд цоколни этаж. И цоколни этажа бардоро ду ҳуҷрага, обши 56 метри квадратӣ. ремонташ аллакай ба худи шумо маълум, ҳоло он ки боз 100% нест, дар шаҳри Ваҳдат аст. дар шаҳри Ваҳдат дӯстон. рақамҳои 901 31 16 02 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка. марҳамат, занг бизанед агар харидори ҳақиқӣ бошед. хоҳишмандам харидор набошен, занг назанед беҳуда. хона ба кирпичи пухта кардагӣ. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. эълони сеюмон чие? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, навори зинда. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати қиблаи деҳаи Кӯрпаӣ. бинед, иборат аз 6 сотиқ ва 4 ҳуҷра бо нархи 290 000 сомонӣ бардоро. аз Нагорни, яъне ки ҳамин бозори Меҳргон дӯстон, 9 километр разница мекунад ҳамин хона. ҳолати хонара хитон бибинед. тамос тавассути ватсап дӯстон. рақамҳои +992 809 22 22 95 ва +7 953 460 29 01. анаида бошад ватсапам ҳастай. хуб, гирду атрофи хона бо сементблок бардоро маҳкам кардагӣ аст. иборат аз 4 дархона. хона ҳамагӣ 12/3 аст. 12x3 метра бардоро ба кирпичи ҷонӣ бардоштагӣ. хонара ба кирпичи ҷонӣ бардоштагӣ аст. та хона подвал ҳам ҳастай, васеай подвалаш. хуб, гирди ҳолӣ маҳкам. аддели медрои зиндагӣ мекунем бардор. боз як хубии дигар дорад ин хона. 60 ёки 70% маблағи ҳамин хонара метавонед ки шумо сараввал пардохт кунен. боқӣ мондаша акаун мега майлаш дар 5 ёки 6 моҳ битонад бита. ина марҳамат, боз чикор кунем бардоро. ба эълони чорум мегзарем. инак хонаи фурӯшӣ ки қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Хаём,
иборат аз 4 сотиқ ва 3 ҳуҷра, 3 комната. нархи хонаро акамон 220,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила. тамос тавассути WhatsApp дӯстон. рақамо +999 918 67 61 41. кухни ҳаммом ҳаст. занг бизанем акада. маълумоти муфассал дар маҳаллаи ороми кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Воседа ҷойгира. бардоро як ошёна, 3 дархона, кухни ва ҳаммом иборат аст. масоҳати умумии замин ҳамагӣ 4 сотиқ аст. аки хона дар ҳолати коробка аст, бардоро, яъне деворҳо ва сақф таъмири нокифоя мегем, бардоро ака. об ва барқ дора, бардоро. намуди хона ҳавлия, чихе ки худтон дидестен. харидори ҳақиқӣ бошад, метавонед ки рафта ба ҳами сихади соҳиби хона маслиҳат кинен, сари як пиёла чой бо арзон кинем нархнамои хонара. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки дар Қумсангир, деҳаи шоликорӣ дӯстон. 9 сотиқ замин дорад, иборат аз 4 ҳуҷра, 4 комната. нархи хона 250,000 сомонӣ. тамос тавассути WhatsApp ва ҳам дастӣ метавонед ки акада худи ҳозир занг бизанен, ё ки агар дар ноҳияи Ҷайҳун бошен, рафта бардоро сари як пиёла чой бишинен дар хона. ҳолати хонара состоянияша дида ба худи акам маслиҳат кинен, чӣ хеле ки агар хитонда туғрӣ бигира. рақамо 985 32 21 79. ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ ака. марҳамат, бардоро. фурӯшандара ака гуфта занг мезаненда ака. хона дар деҳаи шоликорӣ, ноҳияи Ҷайҳун ҷойгир аст. як ошона, 4 ҳуҷра, иборат аз 9 сотиқ замин. хона бо таъмир аст, бардоро. канализатсия хай надорад. об ва барқ айни ҳол ҳаст. намуди хона ҳавлия, яъне ки сексия нест. хонаи заминӣ. нархам фикр мекунем мувофиқ ва боз бо муомила аст дӯстон. ба фурӯшанда ҳатман метавонед ки тариқи телефон ва тариқи WhatsApp бироин гап занед. ба эълони шашум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, иборат аз 1 сотиқ замин ва 2 ҳуҷра. хонаи заминие, 2 комнатага, бардоро 315,000 сомонӣ нархи ҳамин хонаро акамон кардесан. агар ки шӯрбачӯ маъқултон боша, рафта аз наздик бибинед. тамос тавассути WhatsApp 95 50 79 04. марҳамат, шумо бардоро занг бизанед. маълумоти муфассалшона бо мегумтон. хона дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбеда ҷойгирад. дар якум ошона, яъне ки як ошонага 1 сотиқ замин, иборат аз 2 дархона дӯстон. ака масоҳатша бигем, обши 48 метри квадрати мешавад. бо таъмир, чӣ хел ки хитон дидесен, бардоро. об ва барқ ҳастай. дар ин масъала яъне ки мушкилӣ намекашен шумо, бардоро. об ва барқ ҳаст. ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Фирдавсӣ, дар Душанбе, дар Гипразим, маҳаллаи Сомониён дӯстон. иборат аз 2 ҳуҷра 33 метри квадратӣ дар худи якум ошиёна, 2 ҳуҷраага. бо нархи 280,000 сомонӣ акамон қаттон мешинам, маслиҳат мекунам, боз арзон ҳам мекунам дӯстон. тамос тавассути WhatsApp ва ҳам дастӣ. рақамо 985 83 88 17. маълумоти муфассал. квартира дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Сомониён, дар Гипразим ҷойгир аст, бардоро. 2 ҳуҷраага. хуб, дар якум ошиёна, масоҳат 33 метри квадратӣ. ҳаммом ва ҳоҷатхона дӯстон якҷоя аст. чӣ хел ки хитон дидесен, таъмир, яъне ки таъмиршуда. системаи гармдиҳӣ надорад. системаи гармдиҳӣ нест. сохтмонаш нав, яъне ки ака навастройкам бигем, бардоро мешавад. ба шароити зист, яъне ки ба худаш, яъне фикр мекунем ки мувофиқ аст. хай ака занг бизанед, харидор бошен. агар харидор набошен, хоҳишмандам ғамшо натен. ба ҳаштум эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, ин аст, иборат аз 1 ҳуҷра ва 30 метри квадратӣ дар 3-ум ошиёна дӯстон, бо нархи 330,000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp ва ёки дастӣ марҳамат кинед.
маълумоти муфассал. дар ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбеда ҷойгир ай бардоро. дар ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Як ҳуҷра аст, сеюм ошёна. масоҳат обши 30 метри квадратӣ. Ака бардоро ҷойгир шавеш дар 7 километр дар сари роҳ аст. 7 километр хитон медонед. Комментария кардем дӯстон дар канали Авто ТВ. Ба он канал бардоро пашти ака насӯхта мекунам рекламаво монетизатсияш кор намекуна. айни ҳол қариб мондааст да инам монетизатсияш кушодан. хуб дӯстон, марҳамат кинед, каси харидори ҳаққӣ аст. истимаи гармдиҳӣ надоране ки. ба 9 эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. дар Сино 1. гирду атрофи заправкаи Тоҷирон, гардиши Навбаҳор 3 дӯстон. иборат аз як ҳуҷра ва 30 метри квадратӣ. ошёнаш яъне ки подвални аст дӯстон, яъне ки цокилни этаж 170 000 сомонӣ. цокилни этаж ремонтша хитон бибинем бардоро. ҳозир дар шаҳри Ваҳдат пештар цокилни рахтон дидем ки чанд қабат боз ремонт надошт. ана ин бошад дар Душанбе ай бардор, дар гирду атрофи заправкаи Тоҷирон 170 000 нархи хонара кардесан акамон бардоро. тамос тариқи WhatsApp дӯстон. рақамҳо +999 941 41 боз 41 17. марҳамат, занг бизанед када дар Сино 1 дар шаҳри Душанбе. ходи хона цокилни аст. ба 10 эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Исфара, дар Шуроб. ҳозир дӯстон нархи ҳамин квартираро мегумтон. хоҳишмандам ҳатман дар канал обнашен. яъне ки шумо мара баъзитон шояд бишносен, шербачиҳо бисёр навор мекунам дар канали Авто ТВ. иборат аз 2 ҳуҷра 38 метри квадратӣ, якум ошёна 70 000 сомонӣ бардоро. сроч намефурӯшмаш мега акамон хонара. касе ки дар Исфара аст, бардорои дар Исфара буда, марҳамат дар ҳамин рақами 2433 ба +999 987 08 занг бизанем. боқӣ монда маълумотро аз худи ака хитон метавонед ки бипурсен дӯстон. дар Исфара, дар паҳлӯи мағозаи Ширин ҷойгирай. бардорои Исфара буда, аллакай худи шумо бардорам ки медонед. бардоро дар охири навор расидам. хоҳишмандам лайкора бизанед, ҳатман дар канал обунашен. дастгириро фаромӯш накунед дӯстон. барои реклама кардан бегона нестем. охир бардоро метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда ба мо занг бизанед тариқи WhatsApp. хона бошин, замин чизе бошад, суратоша бисёртар ёки наворша равон кунем бардоро мегирам, рекламаш мекунам. боқӣ дар паноҳи худо бошен то наворҳои оянда. худованд ёру мададгортон боша. паноҳтон ба худо. ва як чиз дига бардоро, хоҳишмандам комментарияи хуб нависонед. комменти хуби шуморо ман мунтазирам. хайр, то наворҳои оянда.